ҷамомади тантанавиро бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон кушода гуфта эълон менамоем. ҳоло барои расонидани паёми табрикотӣ муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сухан ба намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мудири бахши кишоварзӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд муҳтарам Акбаров Саид Имомхӯҷа. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба нақши парчами давлатӣ дар муаррифии халқи соҳибтамаддуну кӯҳанбунёди тоҷик ва давлату миллат аз ҷумла таъкид намуданд. парчами давлатӣ муаррифгари тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ ва мояи ифтихори мо ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон мебошад. воқеан ҳам парчами давлатӣ нишони соҳибдавлатию соҳибихтиёрӣ, ифодакунандаи таъриху фарҳанги бостонии миллати тоҷик буда, ҳар як фарди ватандӯсту меҳанпарвари кишварро вазифадор менамояд ки нисбат ба ин рамзи муқаддаси миллӣ эҳтиром ва арзгузор бошад. боиси таъкид аст ки парчами давлатӣ яке аз муҳимтарин омилҳои муайянкунандаи ҳуввияти миллӣ, таҳкимбахши ифтихори ватандорӣ дар зеҳну шуури аҳли ҷомеа ба ҳисоб рафта, дар марҳалаҳои душвори бунёди давлатдории соҳибистиқлоламон таҳти роҳнамоии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нерӯҳои ба халқу ватан содиқи миллат зери парафшонии он сарҷам гарда ба ваҳдати миллӣ ва суботи сиёсӣ асос гузоштанд. соли равон тантанаҳои таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ба соли ҷашни бошукӯҳи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. таҷлили ин ҷашни пуршукӯҳи миллӣ ки сокинони вилоят низ ин санаи фархондаи таърихии миллатро бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ сазовор истиқбол гирифтанд, ба мардуми шарафманду сарбаланди ватани маҳбубон рӯҳу илҳоми тоза эҳдо намуда барои расидан ба қуллаҳои боз ҳам баланди шукуфоӣ ва пешрафт заминаҳои мустаҳкам гузошт. дар шароити имрӯза ки тағйирёбии таҳаввулоти ғайриинтизории ҷаҳони муосир ва бархӯрди манфиати қудратҳои сиёсии ҷаҳон ба вусъат ёфтани хатару таҳдидҳои нав ва тавсеаи фаъолияти гурӯҳҳои террористӣ экстремистӣ шароит фароҳам меоварад, ҳифзу ҳимоя ва манфиатҳои миллӣ
давлату давлатдорӣ ва фазои орому осудаи кишвари азизамон Тоҷикистон беш аз пеш аҳамият пайдо менамояд. аз ин лиҳоз ҳар яки мо ва бахусус ҷавонони номбардори миллатро зарур аст ки таҳти сиёсати ояндабинона ва бунёдкоронаи пешвои муаззам миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва парафшонии парчами давлатӣ муттаҳиду сарҷам гарда арзишҳои давлату миллат ва дастовардҳои даврони истиқлоламонро сарбаландона ҳифз намоянд. чунон ки пешвои муаззами миллат пайваста таъкид менамоянд, парафшонии парчами Тоҷикистон дар саросари олам нишони мардуми сулҳхоҳу тамаддунсоз ва кишвари дар ҳалли масоили сиёсӣ муваффақи мо мебошад. қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандӣ мост ки бо риояи суннати деринаи парчамдории гузаштагони пурифтихорамон ба ин рамзи истиқлолу озодӣ, иттиҳоду сарҷамӣ, ватандорию ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллӣ ҳамеша эҳтиром гузорем. таманно мекунам ки парчами давлати Тоҷикистон дар фазои орому осудии Тоҷикистони азизамон ва мардуми он ҳамеша парафшон бошад. рӯзи парчами давлати ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, ҳамдиёрони азиз. раиси вилоят сухани табрикотӣ раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. ташаккури зиёд пеш аз ҳама аз номи сокинони шарафманди Панҷакенти бостонӣ, аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва кулли ҳозирин миннатдории самимиро ба муовини аввали раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои табрикот ва таманниёти нек вобаста ба рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор менамоям. ҳамдиёрони азизу арҷманд, ҳозирини гиромӣ, ҳамаи шуморо ба муносибати фарорасии яке аз санаҳои муҳими даврони соҳибистиқлолии кишвар, рӯзи парчами давлатӣ ки ҳамасола дар саросари кишвари ободу озоди мо бо шукӯҳу хоса таҷдид мегардад, самимона табрик менамоям. боиси таъкид аст ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ рамзи муқаддас, нишонаи соҳибихтиёрии давлату миллат маҳсуб ёфта, бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакати мо ҳар сол санаи 24 ноябр чун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантана таҷдид мегардад. парчам ва парчамдорӣ дар таърихи давлатдории халқи тоҷик таърихи дерина дошта, тибқи сарчашмаҳои таърихӣ ин суннат асоси ҳастӣ ва пешбурди давлатдории гузаштагони пурифтихори моро ташкил дода, намунаи олии он Дерафши Ковёнӣ ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки Дерафши Ковёнӣ то имрӯз рамзи давлатдории мардуми моро ифода мекунад, зеро он муборизи адолат бар зидди зулму ситамро дар худ инъикос намудааст. қобили зикр аст ки оини бостонии парчамдорӣ аз Дерафши Ковёнӣ то парчами имрӯзаи давлатӣ дар тӯли таърихи дуру дарози тоҷикон имкон фароҳам овард ки миллати сарбаланди мо таҳти ин рамзи ватандорӣ дар муқобили ҳама гуна таҳдидҳо истодагарӣ карда, мероси ғании ниёгон, арзишҳои бостонии миллӣ ва дар маҷмӯъ ҳастии миллати худро ҳифз намояд. эҳтироми парчами миллӣ қарнҳост ки дар миёни мардум ҳамчун муқаддасоти волои миллӣ пазируфта шуда, таҷдиди рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нишони эҳтироми хоса ба анъанаҳои неки аҷдоди сарбаланд ва таҷассуми мақсаду мароми мо дар роҳи эъмори давлати демокративу ҳуқуқбунёд аст. дар даврони навини таърихӣ нахустин солҳои таърихи давлати ҷавону тозаистиқлоламон қабул гардидани парчами давлатӣ ва мардуми мо рӯҳи тоза бахшида, эҳсоси миллиро дар вуҷуди онҳо қавӣ намуд. он имконият дод ки қувваҳои солими ҷомеа муттаҳид гардида, таҳти парафшонии парчами давлатӣ сохти конститутсиониро
барқарор намоянд. боиси ифтихор аст ки рӯзи 30 августи соли 2011 дар арафаи ҷашни 20-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парчами Тоҷикистон бо баландии 165 метр баландтарин парчам дар ҷаҳон барафрохта шуд. баландии парчам 165 метр ва дарозии парчам 60 ва бари он 30 метр буда аз тамоми гӯшаву канори пойтахти азизамон шаҳри Душанбе намудор аст. бояд гуфт ки бо чунин баландӣ сохта шудани парчами кишвар арҷ гузоштан ба рамзи муқаддаси миллӣ мебошад. гузашта аз ин дар аксари шаҳру ноҳияҳои ватани азизамон низ солҳои охир майдонҳои парчами давлатӣ бунёд гардида ба макони баргузории чорабиноии фарҳангӣ ва ҳамоишҳои ватандӯстонаи шаҳрвандони кишвар аз ҷумла ҷавонон табдил ёфтаанд. чунончи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, нерӯҳои содиқ ба ватану миллат маҳз зери парчами давлатӣ сарҷамъ гардиданд ва дар кишвар сулҳу субот иттиҳоди қавии кулли сокинони мамлакат таъмин карда шуд. ба ин маънӣ парчами миллӣ ба мо имкон дод ки ба мазмун ва моҳияти ҳаёти давлати худ бо диди нав назар андозем, ба таърихи гузаштаамон бо чашми ибрат нигоҳ кунем ва ба сӯи ояндаи дурахшони давлату миллат бо эътимоди қавӣ қадамҳои устувор гузорем. шоистаи таъкид аст ки мардуми шарифи Тоҷикистон парчами давлатиро ифодагари ваҳдату ягонагӣ, бахту саодат, дӯстию рафоқат ва волотарин орзу ва омоли худ медонанд, зеро парафшонии парчам барои дар роҳияи ватандӯстӣ, худшиносию худогоҳӣ ва ифтихори миллӣ тарбия намудани аҳли ҷомеа бахусус насли ҷавон нақши муҳим дорад. эътироф шудани парчами давлатӣ ҳамчун рамзи давлатдорӣ ҳаммаънои самимона дӯст доштани ватани маҳбуб, арҷ гузоштан ба муқаддасоти он ва эҳтиром ба ҳар ваҷаб замину ҳар қатра оби ин диёри кӯҳанбунёд аст. дар робита ба ин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барҳақ таъкид намуданд, ҳар як фард бояд ифтихор дошта бошад ки парчами давлатии мо дар арсаи ҷаҳонӣ баробар бо парчами халқҳои мухталифи дунё дар пештоқи ташкилоту созмонҳои бонуфузи ҷаҳон парафшонӣ мекунад ва ба оламиён аз мавҷудияти миллати соҳибтамаддуни тоҷик ва узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон яъне Тоҷикистони соҳибистиқлол паём мерасонад. аз ин рӯ бояд ҳамеша саъю талош варзем ки парчами давлатии мо ҳар шаҳрванди бонангу номусро ба ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истиқлолияти миллӣ ва пеш аз ҳама ба ҳифзи дастовардҳои он ҳидоят намояд. ба ибораи дигар, парчам ифодаи нангу номи ҳар шаҳрванд, баёнгари истиқлоли мамлакат, ифодаи иззату икроми миллат, таҷассумгари ормонҳои миллӣ, инъикоскунандаи фарҳангу тамаддун, башоратдиҳандаи азму иродаи устувори мардум мебошад. парчам пайванди дирӯзу имрӯз, қутбнамои фардои нек, ҳидоятгари иттиҳоду ҳамбастагист. ҳозирини арҷманд, барои мо сокинони шаҳри бостонии Панҷакен ҳам боиси хурсандиву сарфарозист ки тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидоятҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар паҳлӯи чапи бинои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен сохтмони парчами давлатӣ оғоз карда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар атрофи он бо суръат идома дорад. парафшонии парчами давлатӣ дар шаҳри Панҷакен ин нишонаи пешрафту тараққиёти шаҳр буда, рамзи қудрат ва давлатдории навини тоҷикон, рамзи муттаҳидӣ ва сарҷамъии сокинони шарафманди Панҷакенти бостонӣ ба ҳисоб меравад.
با مقصد ارج جستن به این مقدسات ملی در سال 2021 در جماعت دیهات شین با بلندی 22 متر، در جماعت دیهات کوستراش با بلندی 12 متر و در نزد مؤسسه دولتی آثارخانه جمهوریوی تاریخی و کشورشناسی به نام ابو عبدالله رودکی شهر پنجکن با بلندی 14 متر پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان ساخته و استفاده داده شده است. حاضرین گرامی، میخواهم توجه شما را به یک مسئله مهم جلب نمایم. روندهای آخر جهان معاصر نشان می‌دهند که واقعه‌های دهشتناک و فاجعه‌بار که در نتیجه برخورد منفعت‌های قدرت‌های سیاسی جهانی به عمل می‌آیند برای خطر و تهدیدهای نو به مانند وسعت یافتن فعالیت گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی زمینه فراهم آورده به امنیت دولت‌ها تهدید می‌نمایند. از این رو هر یک ما همچون فرزند وفادار و شهروند وطن دوست باید به مسئله ثبات و امنیت وطن عزیزمان و حفظ دولت و دولتداری دقت باز هم بیشتر داده زیرکی سیاسی را از دست ندهیم، منفعت‌های ملی خود را حفظ نماییم و در زیر پرچم دولتی و راهنمایی‌های سیاستمدار سطح جهانی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان همیشه متحد و سرجم باشیم. بگذار پرچم ما رمز دولتداری تاجیکان، افتخار و سربلندی و ننگ و ناموس ملت در فضای آسایشته کشورمان تا ابد پرافشان باشد. با چنین نیت‌های نیک کل مردم شهر و دیهات پنجکن را با جشن فرخنده روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و تهنیت گفته برایتان سلامتی، عمر دراز، سعادت روزگار، زندگی شایسته و اقبال بلند را تمنا می‌نمایم. روز پرچم دولتی مبارک همداران عزیز. بخش سیاسی چهاربینی امروزه را پوشیده گفته اعلام می‌نماییم. در کف پیش صف پرچم است، از متای هدف پرچم است، اعتبار و شرف پرچم است، خلق ما را به کف پرچم است. اینک برنامه فرهنگی فراغتی هنرمندان بخش فرهنگ شهر پنجکن بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان منظور شما می‌گردد.